зарбаи кунҷии чаҳорум барои дастаи олимпии кишварамон партоби Абубакр Сулаймонов ҳарчанд талош мекунанд, вале ҳеҷ як зарбаи кунҷӣ бо вазъияти хавфнок анҷом нашудааст ба нафи мо. хуб аз нимуҳофизатгароне ки ҳоло дар ҳайати дастаи олимпӣ нестанд, аслан исмашон дар рӯйхати васеъ буд. Ансор Ҳабибов аз тими Арсеноли Русия идомаи ҳамлаи бозигарони мо. Камолов бисёр як гузариши хуб пас анҷом мешавад. Зарбаро мунтазирем ва гол. Муҳаммадалӣ Азизбоев ҳисобро мекушояд дар дақиқаи 39-уми рақобат ва бисёр хубам ҳунарнамоӣ кард Амадони Камолов. Як гузариши бисёр хуби ӯ буд ва пасро барои футболбозоне ки дар назди дарвоза қарор доштанд таъмин кард ва Азизбоев бо як ҳаракаташ тӯбро ба боли дарвоза равон кард ва ҳисобро боз намуд. хуб бо ин гуна ҳамлаҳо ва фишорҳо дер ё зуд бояд мо ҳисобро мекушодем ва хуб аст ки қабл аз танаффус ба футболбозони тими олимпии кишвар муяссар шуд ки дарвозаи Непалро рах накунад. хуб Камолов бисёр хуб бозӣ кард дар ҳамин ҳолат. Гузариши ӯ ва партоби бисёр хубаш як бозигари Непал ҳам аз пой афтид ва ин ҷо имконият пайдо шуд барои Муҳаммадалӣ Азизбоев ва ӯ тӯбро гирифту бо пои чап зарба зад ва ҳисоби бозӣ кушода шуд. бубинед чӣ гуна иштибоҳ кардан муҳофизатгарони дастаи Непал.